Як чанд сол пеш фақат дар девораҳои боғчаҳо расм мекашиданд ва мекарданд. Сол то сол талабот ба ин рассомӣ бисёр шудааст. Ҳозир бисёртар ба ҷои зардеворҳо бисёр хонаҳо мо заказ мегирем, рассомӣ мекунем. вақте ки ба мин кори рассомӣ машғул мешавам, гузаштани вақтро намефаҳмам. Шавқовартаринаш дар ҳамин ки ман аз кори кардаам ҳаловат мебарам, барои ҳамин кор ба ман маблағ медиҳанд.